Се чор телефони пачка гирифтагим, лайкура бизанед. Не, модели навай, на, модели навай. И дуюм сортай, масалан, оригинали се, дуюм сортай. Нархаш 900 сомона. Ина, бародарҷон, нархаш 900 сомай. Неша модели нава, 128 гигаи, 128 гига, 1200 сом, коробка дора иям. Неш Samsung Galaxy S10e, S10e, нархаш 1500 сомон. Galaxy S10e нархаш 1500 сомона. Ина, бародар, коробка заранг дора иям, чехол дора, 1500 сомона. Ина, бародарҷон, тамошо кунед, iPhone 14 Pro Max 1700 сомона. И дуюм сорта ин iPhone овардагӣ, қопчаш қати гирифтагим iPhone, iPhone тонаш қати. Неш Redmi 10S, Redmi 10S 1100 сом, 64 гига, 64 гига 10S. Неш A12, A12 пачкай, 1100 сом, коробка заранг дора, доставка бепулай. Ҳамин нархо да, бардаро, доставка бепулай. 25 шаҳр на вилоят Хатлон ашёт, доставка бепулай. Неш Redmi Note 10S 1200 сом, Note 10S 128 ба 6, Note 10S. Неш Redmi Note 8 Pro, Redmi Note 8 Pro 1200 сомона, Redmi Note 8 Pro 1200 сомона. Бардаро, я тамошо кунед, нархҳои телефоно бохабар шед. Я Realme 1400 сомона. На, бардаро, TikTok, YouTube да канал дорум, Телефон TJ, на YouTube дам канал дорум, дар YouTube Телефон TJ.